имрӯз ҷавонони ғайёру далер хеле зиёд ҳастанд ки бо хоҳиши худ сарбаландона ба сафи қувваҳои мусаллаҳи кишвар пайваста барои адои қарзи шаҳрвандӣ камари ҳиммат мебанданд. албатта хизмату шуҷоатмандии онҳо дар роҳи ҳифзи марзубуми кишвар аз ҷониби давлату ҳукумати ҷумҳурӣ дур намемонад. муродбек маҳмадқулов сарбозе мебошад ки дар заду хурди сарҳадӣ ҳалок гардида ҳамчун қаҳрамони ватан номи худро зинда гузошт. ҷонисориҳои ӯ аз ҷониби ҳукумати кишвар ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи дӯстӣ сарфи назар нашуда ба оилаи марҳум кӯмаку дастгириҳои зиёде шуд. даврон нишонзода раиси ноҳияи дӯстӣ соли 2022 дар нишасти матбуотии худ ба хабарнигорон иттилоъ дода буд ки барои оилаи сарбоз муродбек маҳмадқулов ки дар роҳи ҳифзи марзубуми кишвар ҷон дода буд манзили истиқоматӣ месозад. чуноне ки қаблан иттилоъ дода будем, барои хонаводаи сарбози марҳум қитъаи замин дар ҳудуди 10 сотиқ дар маркази деҳаи умеди ҷамоати деҳоти навзамини ноҳияи дӯстӣ ҷудо гардида лоиҳаи сохтмон омода шудааст. барои сохтмони бино масолиҳи сохтмонӣ ба қитъаи заминӣ ҷудошуда бурда шуда буд. айни замон бинои хонаи истиқоматӣ дар ҳоли сохтмон мебошад. барои бунёди хонаи истиқоматии маҳмадқулова рӯзигул ман ячқеле ки дида истодаед пойдевори хона пурра аз тарафи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳия ва бо барои девораш ғишти пухта муҳайё гардидааст. масъулаи сохтмонӣ то ҳозир 3.5 тонна симент рафтагӣ аст, 8000 дона ғишти пухта рафтагӣ аст. инчунин барои вай пойдевор арматура истифода бурда шудагиаст. бо фарорасии сармо сохтмон дар ин ҷо қатъ гардидааст. муваққатан бо фаро расидани фасли гармо албатта мо сохтмонро идома медиҳем. тибқи нақша муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 33 ноҳияи дӯстӣ ки дар деҳаи умеди ҷамоати деҳоти навзамин ҷойгир аст ва ин сарбоз муассисаи мазкурро хатм намудааст ба номи муродбек маҳмадқулов гузошта мешавад. айни замон дар назди муассиса сохтмони 10 синфхонаи иловагӣ идома дорад. умед дорем ки сохтмону ба истифода додани ин манзили истиқоматӣ дар муҳлати муайян шуда пурра ба итмом мерасад.